имзои се созишнома натиҷаи мулоқоти ҳайатҳои Тоҷикистону Русия буд. созишнома дар соҳаи замин, зиддиинҳисорӣ ва маориф пас аз вохӯрии Дмитрий Медведев бо президенти Тоҷикистон Эмомали Раҳмон ва ҳайатҳои ҳарду ҷониб ҳосил шуд. ҷониби Тоҷикистону Русия дар бораи рушди ҳамкориҳои иқтисодӣ, обу энержӣ ва маорифу фарҳанг гуфтугӯ карданд. рушди ҳамкориҳо дар соҳаи маориф аз дигар масъалаҳои меҳварии ин мулоқот буд. ҷонибҳо дар бораи фароҳам овардани шароити омӯзиши забони русӣ, ҷалби ҷавонони тоҷик ба донишгоҳҳои Русия ва афзоиши шумораи мактабҳо бо забони русӣ дар Тоҷикистон гуфтугӯ карданд. раиси ҷумҳури Тоҷикистон хостааст ҷараёни сохтмони 5 мактаби русӣ аз тарафи Москав тезонда шуда, теъдоди зиёдтари муаллимони русӣ ба Тоҷикистон фиристода шаванд. ما با طور مفصل درباره مسئله‌های کلیدی صحبت کردیم. ساحه معارف همانا در مد نظر ما است. برای سال تحصیل امسال 618 بورسیه برای داوطلبان تاجیکستان جدا شده است. ما برای فراهم آوردن شرایط به مکتب‌های روسی کوشش داریم. از سپتامبر همین سال باز 50 آموزگار زبان روسی را از فن‌های گوناگون به تاجیکستان می‌فرستیم. русия яке аз муҳимтарин шарикони иқтисодии Тоҷикистон ба шумор меравад ва саҳми Русия дар тиҷорати хориҷии Тоҷикистон 23.6% ташкил додааст. дар се моҳаи аввали имсол мизони тиҷорат байни ду кишвар ба $207.1 миллион амрикоӣ расидааст. вазъи кору зиндагии муҳоҷирони тоҷик дар Русия яке дигар аз масъалаҳои мулоқоти имрӯза буд. Были также обсуждены вопросы, связанные с пребыванием таджикских трудовых мигрантов на территории России. ҳамчунин дар бораи вазъи муҳоҷирони тоҷик дар ҳудуди Русия суҳбат карда шуд. ҷонибҳо дар бораи усулҳои омӯзиш, муҳлати ба қайдгирӣ ва сода карда гирифтани патент суҳбат карданд. ҳамчунин масъалаи ҳуқуқи аъзои оилаи муҳоҷирон ва ба таҳсил фаро гирифтани фарзандонашон таъкид карда шуд. Дмитрий Медведев, нахуст вазири Русия, шаби 3 май бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон омад. вай дар чаҳорчӯбаи сафараш дар нишасти шӯрои раҳбарони ҳукуматҳои кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар Душанбе иштирок мекунад. Шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе.